ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд мошинои нав роӣ кардам, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо дар махалли мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экран буда роӣ кунем. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор астай Opel Vectra A, Nissan Jeep астай, Gazelle Valdez астай, Lexus астай, дута Opel Zafira бо нархҳои арзон, дута Opel Hatchback бо нархи арзон ва астай ва 21015 ва сечкаҳои арзон ва Daewoo Nexi ва дигар намуди мошино ки бо нархҳои арзон барои шумо омода кардем. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари наздик аз кадом марка ба шумо мошино лозим аст, мо дар видеои оянда ҷудогада пешкаш мекунем. курси имрӯза бошад 113 сомонӣ астем. ва бошад навори имрӯза расонем то охираш тамошо кунед. марамат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки комфортно ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, мо ба шумо тавсия метиҳем компания якаи бегзора ки пересечения граница аз территорияи Москва, Московская область, территорияи Садовод, МКАД худашон қабул мекунанд ва ба сарҳади Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. мошинашон мошинаи комфортна, люксаи дурнуш, кондиционер, вайфай ҳамихелчо қоидавӣ дорад. акаи бегзор таҷрибаи 10 солаи кори аниқ доранд. хоб чанд навуди мошин доранд ки мошинашон ахтон интихоб мекунанд ва ҳар рӯз рейс доранд. ин хеле мошинае ки дурнушон люксае, ҳар рӯз рейс доранд. шумо аз номи канали мо гап зарем, ба шумо ягон скидка мекунанд. дута рақам аст, ҳар рақамошон 24 соат кор мекунанд ва ҳар душта имо WhatsApp доранд. кадом мида ки мақсад ки пересечения граница Қазоқистон ки лозим бошад, ина ба шумо мошинаи комфортна ва буварӣ. марамат ягон саволи иловагӣ бошад, дар ҳамин рақамошон муроҷиат кунед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. марамат. яка мошини фурӯшии имрӯза астай баъдон ки срочна астай ки Nissan Jeep астай ки сайстайнои беҳтарини светои сафед оли. соли пурӯшаш 2009 сол астай ки суифурӯш бензини холӣ, объем мотораш 2.7 литр, коробка автомат, сайстайни мошин мегӯяд чотка тоза. мошин 11 моҳи дигар танировка дорад, 11 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, кондиционер, электропакет, обшим ҳама навуд комфорта дорад. хоб хадавои кадагӣ, танировка, ҳуҷҷат 11 моҳи дигар. мошин дӯстони азиз бениҳоят тоза астай. аз сабабе ки камтар мегӯяд боеморӣ дорем, мегӯяд мақсад ки як оператсия бояд кардам накунам, мегӯяд ба хотири мошина мегӯяд бениҳоят мегӯяд арзон ва срочно мегӯяд мефурӯшем. нархи мошин мегӯяд 80 000 сомонӣ аст, мегӯяд бо ягон сум муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Тузда. нархиш 80 бо ягон сум арзон мегӯяд. ин мошино худаш айсата даже боло аст, бо ки сайстаниш бо зури бада балон пачкай. бензини холи, кондиционер кор мекунад, 4 электропакет дӯстони азиз, хадавои кардагӣ, салон тоза, ҳамаш комфортнае. хоб я прамои рақамои тисела ки прамои кор мекунад ва дар рақамошон WhatsApp ам дорам. мошинои мақсад ки барои баландиёда бо беҳад зур астае. Nissan Jeep светои сафед, бениҳоят комфортна мошин, срочна. хоб кадоми шумо ки маъқул бошад, мақсад ки мехарем, дигар маълумоти пурраша аз худашон гирем. бо нашуд сумш бо ягон сум арзон мекунад, бениҳоят срочна астае. бештари маълумоти пурра аз рақамҳои поёмода. ва дӯстон, шумо агар хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, маълумот роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада албатта мегузорем. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Opel Vectra A астае ки срочнае, соли пурӯшаш 1990 астае ки суифурӯш газ бензинае. объем мотори 6 литри простой, коробка механикае. мошин мегӯяд дар лоти хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд 9 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. мотор 100%, балон 70%. суифурӯш мегӯяд ҳам газ ҳам бензинаш 100% мегӯяд кор мекунад. хадавои нав кардагӣ. мошин қарор дорад дар ноҳияи Хуросонда. нархи мошин мегӯяд 18 000 аст, бо муомилаи хубам дорад ва алиш намаша тоқа суми холие. 18 000 тоқа суми холи дар ноҳияи Хуросон. агар харидори аниқ бошад бо муомила мешавад. мошин баъдро хеле ки даст як удам гаштеса. мошин агар солшам кӯна бошад, не ки сайсанаш мегӯяд соза мерава меяд 100%. 9 моҳ ҳуҷҷат дорад. мотор 100%, хадавои кардагӣ. прамои рақамои тисели соҳибашон ва дар рақамошон имо WhatsApp ам доранд.
خب 18 мега бо савдош мега мекунем кадомто ки мехарем бештари маълумотои пурраша аз худашон гирен. дӯстони азиз, аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозим бошад дар комментария мо нависед. мо дар видеои оянда гуфтагии шуморо ҷудо карда аз фурӯшандаҳо ба шумо пешкаш мекунем. агар ягон реклама дошта бошад марамат сурат маълум бошад дар рақамҳои боло буда 20 рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае бадрон ки грузовой газел валдай ҳастае ки сӯишвориш дизелай коробкаш механикай сайстани мошин мега чотка газели валдай газел грузовой сайстани беҳтарин. хоб моторуш мегад МТЗ 80 турбодсонази бухай маълумотша мегирен. хоб мошин мегад 3-4 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. хадавоиш мегад болименияй балонош мегад 180% ҳастае. ягон мошини майдаам боша мегад мақсад ки алишам мешад ё ки ягон портерам боша мегад болоиш пул метем ане ки алишам мешад обшим ба портер ё ки ба ягон мошини майда вариантона пешниҳод кунед. ва агар сумаки ин мошина гӯё нархаш мегад 65 000 сомонӣ аст бо муомила дорад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи ҷиникулда. мошин мега хай соза мега дӯстони азиз мақсад ки бо хай худтон маълумотша мегирен. мелич кор дора мега мелич яъне ки мошин 100% мега. промои рақамҳои тисели тоҷикистон ҳастае ки промои кор мекунад. мошин дар ноҳияи ҷиникул 65 та бо муомила дорад дизелай газел валдае. марҳамат дига маълумотша гирин. барои азиз даъват кардан котелники бели дача мегани ҷара котелники ина кора бинед. ها ایتهاوت اینا خورا بینه برادر اینا همه بورا جمع میکنن اینا هم برادر ورا همه از کفای کور مون اینو با گراج تاجیک داشتن نیست. سلام علیکم ساده بچه‌ها. تاجیکستان آباد میکنیم. تاجیکستان ما رو میسازیم. ما در کجای باشیم فقط به یاد زن و فرزندمون میشیم به یاد وطنمون میشیم. سربلند باشه خانواده باشه اینا بورا رو بینه برادر. این یگان جای ویش نیست. این تازه ایدرونی کار ما با شما برنامه گرفتیم برادر را کار کردن. سربلند باشه لبای بچه‌ها لبای این السلام علیکم. این برادرای تاجیکی من السلام علیکم. باشه زندگی کار خوب زندگی کار خوب زنده باشه سربلند باشه. ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند خود کارو میکنن. سربلند باشه زنده باشه. یک مشیران تمام زنده باشه. این برادرها رقمشون میمونم تنها شما زنگ زدم. سربلند خانواده باشه. این برادرای عزیز ببینید سربلند باشه. اینا کار را رفته است. شرکت بختیار در خدمت شما بود. اینا تمام این چیزا بول میکنن روی میکنن تمام. اینا سربلند خانواده باشه. مگذاریم با چهارم ماشین فروشی لکسوس RX است بادرون که سری سال 2005 سال است که سویچ گاز بنزین объем мотора 3 литра коробка автомата сайстани мошин мега чотка мошин мега срочно мега фурӯхта мешавад. дӯстон азиз электропакет кондиционер диска пуска ҳама намуд комфорт дорад. дӯстон азиз хоб мошин мега ҳолаташ мега соза мега сабаби фурӯхта мега ду мошин мега дар хона мега якча мега мефурӯшад ба ҳам хотир мошин ва мақсад ки алишам боша яъне ки нигоҳ карда мегӯяд алишам мекунем болоиша яки болои шумо ки болои мошини шумо ки болои мошини маслиҳат мекунем. ва сумаки нархи мошин 110 000 сомонӣ аст бо савдо мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи абдураҳмон ҷомида. нашуд танировка ва ҳуҷҷаташ ягон чиз гуфтагӣ неста. хай бухтун маълумотша мегиред 110 000 савдош мегӯяд дар назди капоти мошин. промои рақамҳои мегафоншона кадоме ки мехарад марамат дига маълум мошинча кожни салон тозака. дӯстон азиз ногуфта намонад ки шумо агарам хали мошинои фурӯшӣ боша марамат сурат маълумотша дар whatsapp имои боло буда 20 рӯй кунед. хонаи мошинаи фарза чизе ки боша барои реклама кардан марамат рӯй кунед. панҷум мошини фурӯшӣ мошини фурӯшӣ ҳастае ки срочнай дайво некси соли 1695 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объем мотора 6 литри простой коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин светои сафед дискаҳои простой яксола ҳуҷҷат. нархи мошин 11 000 сомон аст бо муомила савдош мега дар назди капоти мошин. промои рақамҳои мегафони соҳибшона ва мошин қарор дар шаҳри ҳисор 11 000 сомон аст бо савдо муомила дорад. 1 сол ҳуҷҷат. то қад сум гуфтага алиш палиш намешад. дӯстон азиз мошин мегӯяд неки савдо мешавад алиш не неки савдо дорад. маромат бештари маълумотша гирен. ва шумо агар хона дар кора замин дар кора квартира мошин ягон аппарат ягон техника дар таги комментария мо нависед. агар ки мо аз фурӯшандаҳо ёфтем дар шумо видео мекунем фақат дар таги комментария нависед. ва дӯстон азиз аз шумо хоҳиш дорем ки лайкотонро фаромӯш накунед гузорем ва селкаи навори моро дар имо whatsapp TikTok Telegram чизе ки набошад селкаша подлисаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ
мошини фурӯшӣ ҳастае ки ваз 21.015 ҳастае ки срочная бо нархи арзон. соли 2006-2000 сол ҳастае ки суишфуреш газ бензин мотори 1.6 литр коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега яксола ҳуҷҷат дорад. хоб мошин хай камтар лакош сӯхтагӣ ҳаст бо хатон маълумотша мега камтар комдор кор дорад ва алишам мешавад ба ягон матиз ёки тико боша алиш мекунад ва сумаки нархи мошин 8500 сом. дӯстон азиз бо хай яка муомилаша мекунед. илтимос мега беҳуда нороҳат накунед, фақат харидорои аниқи аниқ. агар шумо ҳамин мошинчаро ки успед кардем барои харидан метавонед аз ҳамин ака мақсад гиред дар насибтон бошад. агар мошин агар ки савдо нашуда бошад. марамат рақамҳои мегафон вавилони соҳибаста мошина душанбе рақамҳоша нахираш 18 бештари маълумотош аз худашо фақат одамони харидори аниқ. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Hatchback ҳастае ки светои олучагӣ вишнови соли 2006-1993 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. объём мотори 1.6 литри простой коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд моторсоз, коробка соз, ходовой дорад. хайрам хеле светои 97 ки мошин мега созае. нархи мошина мега 17000 сом мегем бо арзон мега мекунем соҳибош ва мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи шаҳрда. 17000 бо агар бихарем мега омода бинен арзон мешавад. хай калпакош дискош просто калпак дорад ва балоншам средняе. главани мотор коробка ва ходовойш мега созае. рақамҳои мегафони соҳибшона кадоми шумода ки маъқул ки бошад метавонед худи ҳозир занг зада бештари маълумотро гиред срочна. ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае дӯстон. Opel Zafira ҳастае ки соли 2006-1999 суишфуреш газ бензин мотори 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега созае. хай болои капотиош камтарак лак сӯхтагӣ будае. мошин хайнам хеле сайстаине ҳолати хуби техникӣ да мега нашод ҳуҷҷаташ ягон чи гуфтагӣ неста. намедонам ки ҳуҷҷат дорад иша бухто маълумотша мегирен. хоб главни нархи мошин арзоне. нархи мошин мега 38 там мегем бо камакак мега арзонам мешавад то қасуми холӣ ва мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи пойтахти азизи мо Душанбеда. нархи мошин 38 рақамош рақамҳои мегафон муомила мега дорад. дӯстон азиз не ки алиш намешавад то қасуми холӣ мега ва илтимос мега харидори аниқ. беҳуда мега нороҳат накунед, фақат одамони харидор. хоб ва шумо дам агар ягон рекламаи мошин хона замин квартира чизе ки барои реклама кардан бошад маромат сурат маълумотша дар рақамҳои боло буда 12-20 зор кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Opel Astra F дар кузови Hatchback бо ятага бо нархи арзон. светоидам хеле шоколадни. соли 2006-1990 ҳастае ки ҳам газ ҳам бензинаш кор мекунад. мотори 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад ҳуҷҷат дорад. салон дӯстон азиз соз астае. моторш мегад модулае. хоб нарх 4 дискаи дига ва балонаи средни. 17000 сом нархи мошин астае. мошин қарор дорад дар ноҳияи лахшда. 17000 сом бо муомила дорад ва рақамош рақамҳои мегафон астае. хоб кадометон ки мехарен ягон вариант дошта бошед чи маълумоте ки бештар агар хоҳен агар фаҳмидан дар рақамҳои поёмодаи ахираш 09 да занг занед бештар маълумотша гирем. фақат аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед албатта гузорем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Opel Zafira ҳастае ки инам хеле свето соли 2006-2000 сол суишфуреш газ бензин объём мотори 1.8 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. хоб 4 та балонаи средня 1.6% астае. светои инам хеле дӯстон азиз мендал мега мақсад ки инам хеле светои шоколадни свет. хоб салоншам боли мега хай мошин мега созае ки дига маълумотша нагуфтиян. чи расход дора надора иша бо тариқи телефон худтон мегирен. нархи мошин мега 38 бо арзон мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар. 38 то қасуми холӣ рақамош мегафон ахираш да кадомиш бода ки лозим аст маромат дӯстон азиз занг занен бештар маълумотша гирен. агар ягон реклама доштан барои реклама кардан маромат рӯй кунем мо реклама мекунем. агар шумо дӯстон азиз ягон мошин мехаред дар комментария нависед мо дар видеои оянда ба шумо пешкаш мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.